мо чанд тракиsto ка гап мезанем, як рости гап хабаро бисёр мебиёд. Ин трак 10,000, ин трак 5,000, 4,000, 3,000 бародаро. Рисқа худованд метавад. Не Рамазон, не ман, не Тоир, не дигарш. Рӯзе мешавад ки додарчаи ман кор мекунад, рӯзе мешавад ки трактон вайрон мешавад. Як ҳафта, 2 ҳафта хобен. Ҳам 10,000 коркардагитонам тақсим кунен, ҳамин 1000, 1,5, 2000, 2500 мешавад. Лекин азобшам фикр кунен. Як борам ҳай кади рафтестине, ин техника, раҳ вазбинай. Милиса ҳаст, штраф ҳаст, расходҳои худи трак ҳаст. Барои ҳамин ҳар хел наворои 10,000 кор мекунем ё 7,000 кор мекунем гуфта буромада дилтон намона ин кор. Худованд ризқа метиҳад. Ҳамон қае ки корш осониш дар чи аст? Расход надорен, ин як. Дуюм мушкил ранги масалан такси ё убер ё дордаш дар як рӯз 15-16 точкада стоп намекунен. Бора мегирен, мебарен, меспорен. Тавсияи ман ҳамин аст. Агар ки дилтон тоқат кикад, борои кор кунен. Дил тоқат накард, агар назди фарзандотон, кӯдакотонда, пеши зану бачаҳотонда бистену ҳамҷа кор кунен, хубтар аст. Чем роҳи дур мебурен, ин сафар аст. Монда меши хобуд монда. Мо худо раҳмат кунад бачаҳоро якчанд касшам хироӣ кардем. Аллоҳ ҳамаи моро ҳифз кунад. Рамазонотон муборак бошад. Бай бай.